президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон 28 декабри соли 2024 ҷиҳати вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт пешниҳод намуданд, ки солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шавад. Дар ин замина олимон паҳлӯҳои афзалиятноки иқтисодиётро мавриди пажӯҳиш қарор дода, комёбиҳои онро барои татбиқ пешниҳод менамоянд. Яке аз самтҳои самаровар дар шароити иқтисоди бозорӣ маркетинги рақамӣ мебошад. Маркетинги рақамӣ таҷриба дар бахшҳои гуногуни рақамӣ ва қобилияти пайвастшавӣ дар соҳаи рақамиро талаб мекунад. нақши маркетинги рақамӣ аз он иборат аст, ки паём ба таври муассир паҳн карда шавад ва ба шунавандагони мақсадноки он мувофиқат кунад. ин ба нақшагирии стратегии иҷро ва мониторинги доимиро тақозо мекунад. вобаста ба муҳимияти ин мавзӯъ дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон конференсияи ҷумҳуриявии илмӣ амалӣ дар мавзӯи рушди менеҷменти инноватсионӣ ва маркетинги рақамӣ бо иштироки коршиносон, олимон, унвонҷиён ва магистрон баргузор гардид. дар ҳамоиш масоили мубрами менеҷмент ва маркетинг дар шароити ҷаҳонишавӣ, молкияти зеҳнӣ ва менеҷменти инноватсионӣ, стратегияи рушди маркетинги рақамӣ, рушди иқтидори кадрӣ дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар, ташаккули технологияҳои рақамӣ ва рушди соҳибкории инноватсионӣ баррасӣ карда шуд. باید قید نمود که در جهان معاصر که عصر اطلاعات و رقمی کنونی و اینواتسیا اعلام گردیده است و قدم به قدم جمهوری تاجیکستان نیز اون تمام استراتژی های ملی که قبول گردیدن و مخصوصا رقمی کنونی اقتصادیات جمهوری تاجیکستان، صنعت کنونی با سرعت، واردات مسکونی، رشد ساحه سیاحی و محض کنفرانس امروزه به این مسئله ها بخشیده شده بود که مقاله های نظریوی کارشناسان متخصصان این ساحه نشر گردیدند و نظریه با عملیه پیوست می شود و باوری دارم که در رشد و نموی ساحه های افضلیتناک اقتصادیات جمهوری تاجیکستان سهم خود را می گذارد. олимон асосан мавзӯъҳои ташаккулёбӣ ва рушди низоми миллии инноватсионӣ, ҷанбаҳои назариявӣ, зарурати такмили низоми менеҷмент дар бахшҳои соҳибкории саноатӣ, истифодаи технологияҳои рақамӣ дар стратегияҳои маркетинги муосир, менеҷменти кадрӣ ва ташаккули тафаккури рақамиро ба таҳқиқ фаро гирифтанд. муҳаққиқон бар он назаранд, ки менеҷменти инноватсионӣ бояд технологияҳои нав аз ҷумла зеҳни сунъӣ, омӯзиши мошинсозӣ ва дигар технологияҳои инноватсиониро ба равандҳои тиҷорат ва стратегияҳои маркетинг фаъолона татбиқ намояд. ҷаҳоне ки мо иқомат дорем зери таъсири технологияи иттилоотӣ, фазои иттилоотӣ, иқтисоди рақамӣ, зеҳни сунъӣ, тиҷорати электронӣ, бозори электронӣ ва инсони рақамӣ ташаккул ва тараққӣ карда истодааст. имрӯз менеҷмент ва маркетинг дар таъмини бозори меҳнат ва саҳми афзалиятнок доштан дар рушди иқтисоди миллӣ бисёр ҳам муҳим ва мубрам мебошанд. зеро ки ҳама тағйиротҳо, ивазшавиҳо, дигаргуниҳо, ҳама иттилоот, ҳама таҳаввулоте ки доир мегардад ба менеҷмент ва маркетинг рабт дорад. зеро ки имрӯз менеҷмент бо доштани салоҳиятҳои рақамӣ, тафаккур ва ҳамзамон маърифати идоракунӣ метавонад ки дар татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нақши аввалин дараҷа дошта бошад. ба назари олимону коршиносон, стратегияи маркетинги рақамӣ нақшаи муфассал аст, ки дар он ширкат ҳадафу мақсад таблиғи маҳсулот ё хизматрасониҳо ва ноил шудан ба ҳадафҳои умумии тиҷоратии худро нишон медиҳад. ин харитаи роҳест, ки тамоми кӯшишҳои маркетингро роҳнамоӣ мекунад ва мувофиқати онҳоро ба биниши васеътари ширкат таъмин мекунад. таҳияи стратегияи самараноки маркетинги рақамӣ метавонад ба тиҷорат тавассути дастрас кардани муштариёни нави эҳтимолӣ, ҷалби муштариёни мавҷуда ва пешбурди фурӯш аз рақибони худ фарқ кунад. Дилшод Ҳакимзода, Маҳмад Саиди Камол, Ахбор.